до сих пор холмы, реки, каждый твой. Я помню с детства наизусть наш дом, деревья, каждый куст. Там по весне цветет гранат, и звезды в небе так горят, что опьяняет цвет луны, уставший от дневной жары. Там по весне цветет гранат, и звезды в небе так горят, что опьяняет цвет луны, уставший от дневной жары. Ты город, город мой любимый, ты город родной мой, Душанбе, в душе и в сердце и повсюду, повсюду со мной ты, Душанбе. Ты город, город мой любимый, ты город родной мой, Душанбе, в душе и... ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарону, модарон, бародарону, хоҳарони гироми қадр. бо шумо ҳастам ҳусайн нуриддинов аз канали мо бо шумо, канали фикри шумо. шиори мо мисли ҳар вақта дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. хеле ки навора тамошо карда омадаед, бобо исроил дар шаҳри душанбе буданд, дар шаҳри ваҳдат буданд, дар шаҳри ҳисори шодмон буданд, дар шаҳри нав буданд. худо хоҳад ҳаракат карда истодем, каме ҳам бошад барои ҳамватанон, ҳамдиёрони худ хизмат карда бошем. боротона тайёр кунед. инчунин дар тоҷикистон нагуфта намонад, бобо исроил бори шумо то шаҳри екатеринбург оварда, худо хоҳад дар дастатон мерасонанд. номерои бобо исроил дар зери навор мешавад. бародари шаҳри екатеринбург, мо дар хизмати шумо ҳастем. боротона тайёр кунед. худо хоҳад рӯзи душанбе мошин аз тоҷикистон ба шаҳри екатеринбург сафар мекунанд. дуогӯи мо бошед ки мо соқ саломат рафта биёем. роҳҳо медонед вазбин аст. барои вай ҳамеша дуогӯи бобо исроил бошед, дуогӯи якдигар бошем, дар кӯмаки якдигар бошем, дар фикри якдигар бошем. ҳамватони азиз, ногуфта намонад, дар шаҳри екатеринбург кор дорем. хлебзавод, квартира бепул аз тарафи корхона, смена 1600 гуфта мемонам. худи шаҳрбар рибни комбинат дорем, смена 1700. бародаре ки мисол 3000 4000 кор мекунед, шумо ба навори мо эҳтиёҷ надоред. бародаре медонам ки дар шаҳри Москва хеста омадан, худо бошед ба кор таъмин кардем. 3000 4000 ваъда кардам, дар шаҳри Москва фиреб кардам тоҷикои худмон. ман медонам ки дар шаҳри екатеринбург нест ҳастанд посредникое ки инсоф надоранд. мисол 3 моҳ 4 моҳ бачаҳо кор мекунанд, пулошона гирифтагӣ нестанд. барои ҳавай бародари азиз, касое ки кори пастая намехоҳед, пулаш во время ҳар ҳафта мешавад. ин ҳафта корро сар кард, ҳафти дигар панҷшанбе ҷумъа пул мешавад. номерои ман дар зери навор мешавад. авиакасса 24 соат дар хизмати шумо ҳастем. худо хоҳад ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад хизмат карда бошем. дуогӯи ватан модар бошед. занги шуморо интизор ҳастем. номерои бо исроил ватсапашон кор мекунад. худо хоҳад екатеринбург ки омадан, метавонед дар номерошон ҳам занг занед. боротона аз тоҷикистон ба шаҳри екатеринбург ҳамроҳи бо исроил равон кунед. ягон халта доред, ягон қайла доред, ягон модаро, худо хоҳад ягон нон, кулча, ягон чизои бо лаззати тоҷикистон пазмон шудед, медонам. барои вай номерои бо исроил дар зер навор мешавад. аз пойтахт сар карда то хуҷанда, худо хоҳад боротона равон кунед. иншоалло дар хизмати шумо ҳастем. навора тамошо кунед, бародари азиз, бо исроил дар шаҳри душанбе буданд, шарора буданд, ҳама шаҳрҳои тоҷикистон ба пачти буданд. худо хоҳад навороша оҳиста оҳиста каналба мегузорем. дастгирии шумо пешравии мо. лайк, падали сара фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгириятон, раҳмат барои диққатон. салому алайкум.